بچه Акай Сади, курс кай Kaj мешаванд? sad imam kurs čişid, bachcha ma kurs až dát doru. همین Курс زمان аз رو дар شکل курс кай мешаванд? замонамузо ҳамон рӯз расид. Ман имрӯз худи ҳозир фурӯши курси онлайни грамматикаи замонамуза сар мекунам. Рафтем. Ҳамагӣ дар як моҳ шумо мефаҳмед ки 12 замони англисӣ чӣ хел сохта шуданд ва системашон чӣ хел кор мекунанд. ҳамаи омӯзиш дар платформаи бениҳоят хулаи омӯзишии smarthub.tj мегузарад. барои курсро гузаштан барои мо дар комментарие ки дар директ курс нависед.